мақомоти тоҷик талош доранд қурбониёни озори ҷинсӣ бидуни бадномӣ ва танбеҳ ба пулис муроҷиат кунанд ва бовар дошта бошанд ки шикояти онҳо одилона баррасӣ мешавад. ин мавзӯъ дар як ҳамоише бо ҳузури мақомоти додситонӣ, додгоҳи олӣ, кумитаи занону оила ва созмонҳои дифоъ аз ҳаққи занон матраҳ шуд. ва ҳамзамон низ масъалаҳои дахилдор вобаста ба масъалаи мазкур шояд ки ба парлумон пешниҳод карда шаванд барои баррасӣ. ширкатдорони ин нишаст гуфтанд озору азияти ҷинсӣ дар Тоҷикистон зуҳуроти нав нест, вале қурбониёни ин амал солҳои ахир зиёдтар шудаанд. мақомот мегӯянд онҳо аксаран ба хотири тарс аз озору азият ва вокуниши номуносиб аз тарафи ҷомеа ва идораҳои додгоҳӣ шикоят намекунанд ки ин ҳолат гунаҳгоронро дар асл аз ҷазо озод мекунад. ин зан мегӯяд духтари 18-солаи ӯ озору азияти ҷинсиву равонии шавҳарашро 4 моҳ тоқат мекард. вале баъдан ин ҳамаро тоб наовард ва тарки хонаи ӯ кард. мисол бо болои гапҳои хуб намезад хуштоманаш. чанд бор гуфтааст ки ту бесоҳиби қадалати кубуд мекунӣ, аз хона намебурӯй бирай. ҳоло ӯ ба ин хулоса расидааст ки пулис ва идораҳои тафтишотӣ ҳанӯз ҳам озору азияти ҷинсӣ ва лафсии мардонро ҷиддӣ намегиранд ва онро як масоили доғи хонаводагӣ медонанд. гапҳои беҳад бечиза дар ҳаққи духтари ман гуфт ки модари шаъни шарафи тура пас мекунад, гуфт сири савдо ҳама чиза мебира. вақте ки саро дод гуфт рав гуфт обрута модари хеле пас мекунад. ман ҳақиқата ҷустуҷӯ кардам ки имрӯз фарзанди мара кард, пага фарзанди як одами дигарро мекунад. ҳарчанд қонунҳои Тоҷикистон таҷовуз ба номус ва ё амалҳои шаҳвониро ҷиноят меҳисобад, аммо ҳеҷ муқаррароте дар қавонини кишвар дар мавриди хушунати ҷинсӣ аз ҷумла аз тарафи ҳамсар вуҷуд надорад. дар ин ҳолат ба занон машварат дода мешавад ки аз сабти иттиҳомашон ба додгоҳ даст кашанд. масъулин ҳам таъкид мекунанд ки шумораи хеле ками ҳодисаҳои озор ё таҷовузи ҷинсӣ сабт шуданд, зеро қурбониён از تحقیر اجتماعی ترس دارند. دوره 6 ماه سال 2019 همگی 42 جنایت به مقابل آزادی جنسی و دخل ناپذیری جنسی از جانب سطوح جمهوری بررسی گردیده است. از این 42 عدد تنها 3 عدد این با ماده 140 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان می باشد و این حالت باز یک تصدیق اون است که جبردیده‌ها با مقامات حفظ حقوق برای حمایت حقوق و منفعت‌های خود در اکثر حال مراجعت نمی‌نمایند. талоши мақомот ин аст ки мафҳуми озори ҷинсӣ дар қонунгузории Тоҷикистон мушаххас шуда барои гунаҳгорони ин ҷиноят ҷазо дақиқтар шавад. устод дар хонае ки кор мекунад, як мард кор мекунад, омада аз хафо зани ҳамон соҳибхонаро ба оғӯш гирифт. аз набудани яъне сокинони хона истифода бурдан ба оғӯш гирифт. аммо вай муқобилат нишон дод ва дигар ва ҳаракатҳояшро идома надод ва дар натиҷа вай дар шӯъбаи корҳои дохилӣ қарор гирифт. ана имрӯз казус чӣ тавр бояд ҳал кунем? ҷавоб ягон хел ҷавобгарӣ пешбинӣ нашудааст. чунки дар инҷа на авбошӣ аст, на майда авбошӣ аст. инҷа чӣ аст? инҷо ҳамон озори шаҳвонӣ аст, ҳамон сексуални дамогатство аст ки имрӯз қонунгузории ҷиноятӣ танзим намекунад. омори расмии афроде ки ба озори ҷинсӣ рӯбарӯ шуданд дақиқ нест. масъулини кумитаи кор бо занон ва оила тасмим доранд ин рақамро дар пайи як назарпурсии пинҳонии сартосарӣ дақиқ кунанд. Сарвинузи Рӯҳло, Шаҳлои Абдулло, Озоди, Душанбе.